дар даврае ки ба давлати афғонистон фирор карда буданд, дар назди муллоҳои ҳамон сарзамин ягон таълиме гирифта бошанд, ҳамин таълимотро ба кор бурда дар байни мардум аз номи ислом гап мезад, мардумро фиреб мекард. ба ҳамин восита аз мардум маблағҳои зиёде мегирифт. аз мардум ба маблағи $430,000 гирифта бо ваъдаҳои фиребкунандаи худ онҳоро бовар кунонид ва маблағҳоро гирифта ман ҳамин хел хонаю дар хариду имрӯз фарзандони онҳо бехонаю бедар дар ҳар ҷо сарсону саргардон мегарданд. маблағи фирефтаи ҳамин Муҳаммад Иқбол имрӯз шиками ӯро дар хориҷ сер мекунаду мардуме ки маблағро бо як боварӣ ба ӯ доданд имрӯз муҳтоҷ ҳастанд, бехонаю бедар мондагӣ ҳастанд.